از دنیا یگون چی ندیده رفت دخترچم. маҳастӣ атобековаи 18 сола духтари ягонаи хонадон ва нозпарвари падару модар буд. зоҳиран то би баҳси тӯлонӣ ва додгоҳии волидайнро наовард ки қасди ҷони худ кард. این ایروی همین سود و سودبازی ما هم خیلی کرد خچه برای که همین توقعت نکرد همین نوحقی سودیا ها را نوحقی و یا سودیا و پروکورور نوحقشون توقعت نکرده خچه هم خیلی دارو اومده خورده کشت. маҳастӣ дар донишгоҳи технологии шаҳри Кӯлоб таҳсил мекард ва ба қавли модараш солим ва донишҷӯи пешсаф буд. студенти пешқадам буд. ана ҳамаи баёшки овард якум баишаки ҳамаша аъло спорид, ҳама кор мекард. ҳам хел духтари фаъол, забон русӣ бо чанд каса дарс медод. волидайни маҳастӣ соли 2014 аз ҳам ҷудо шуданд. баҳсу кашмакаши онҳо бар сари хона 4 сол боз идома дорад. 16 феврал духтарро ба ҳайси шоҳид ба додгоҳи ноҳияи Фирдавсӣ даъват карданд. خیلی التماس کردم گفتم که هم دخترچم باید دانشجویان شهر کلاب باید روه اقلش همین نپرسه یکی همین گشته همین طرفش دیگه دادزنی را سر کرد و این چی سر و لباس هایو این شما گجا اومدگی شما با اینجا سیرک نه هم خیلی در افتاد در سودیا در маҳастӣ هم خیلی دوست می داشت همه یکی هم دختری. баъди ин ҳодиса маҳастӣ ба хона баргашта ба қавли модар 2 қуттӣ дору хӯрдааст ва рӯзи 17 феврал ҷон додааст. ҳабибулло иномзода додраси додгоҳ нахост бо радиои озодӣ дар ин бора суҳбат кунад. падараш ҳам худро дар марги маҳастӣ гунаҳгор намедонад. гунаҳгор ман ҳисоб намекунам ба хотире ки ӯ ва ё ки агар ки мешуд барвақттар вай мешуд охи суд худаш 4 сола рафтааст. агар ин давоҳо мешуд ҳамун духтара худаш ҳамун 14 солагиш мекард ҳамин корро 15 солагиш. ҷавонон худ онҳо як ниҳолакони сари боди зиндагӣ ҳастанд. фоҷеаи маҳастиро равоншиносон як намунаи беэътиноии баъзе волидайн ба вазъи равонии фарзанд медонанд ки дарун ба дарун месӯхт ва касе ба додаш намерасид. ин духтара дар давоми 4 соли заду хурд ёне ки муборизаи проблемаҳои оилавии оила худ уже ҳамчун як дар ҳолати стрессивӣ қарор дошт ва баъзан вақт як нишона ё як зарбаа ки себнопазир одаме ки дар лаби ҷарӣ истодааст метавонад ки ба ҷарӣ тилла диҳад. танҳо барои хотири ҳамин зиндагӣ мекардам. ҳоло модар фақат ашк мерезад ва намедонад гунаҳгори воқеии марги фарзандаш кӣ ҳаст. фарзанде ки 4 сол шоҳиди ҷанҷолу кашмакаши 2 нафаре буд ки барояш аз ҳама азизтар буданд.